вақте ки мо шабакаи Uma Investро ташкил кардем, дар байн савол пайдо шуд, ки баъд аз навори шиносоӣ бобати кадом мавзӯъ навор пешкаши бинандагон хоҳем кард. Ва якумин чизе ки ба сари ман омад, ин мавзӯи партнёрства, яъне шарикӣ кор кардан дар бизнес. Барои чӣ? Барои он ки ман аз таҷрибаи шахсии худам ва аз таҷрибаи ҳамон бародароне ки дар вақти разбор бизнесе ба мо муроҷиат мекунанд, ба хулоса омадам, ки яке аз калонтарин мавзӯъ, яке аз мавзӯе ки дарди рӯз имрӯз алалхусус байни бизнесмено, байни одамое ки бо тиҷорат сару кор доранд, алалхусус байни бародарони мо, байни миллати мо ба шумор меравад, ин мавзӯи партнёрства, яъне мавзӯи шарикӣ. Ва мо тасмим гирифтем, ки дар мавзӯи имрӯза бобати ин мавзӯъ, бобати мавзӯи партнёрства, намудҳои партнёрства, хосият ва хусусиятҳои партнёрства як навори пурратар пешкаши шумо гардонем. Албатта ин навор аз наворҳои пештараш шояд камтар дарозтар бошад, вале ман бо бовари комил мегӯям, ки иншоаллоҳ дар ин мавзӯъ, дар ин навор шумо ба худ фоидаи зиёд хоҳед гирифт. Салому алайкум, бинандагони азиз. Ман Фатҳиддин Насимов, ин шабакаи Uma Invest, дунёи тиҷорат ва сармоягузорӣ. Бародарони азиз, дар аввал мехостам бобати маданияти партнёрства, маданияти шарикӣ, табиати шарикӣ кор кардан ва баъзе хосияту хусусиятҳои ӯ дар як мисоли рӯзгорӣ шуморо мисол биёрам ва пурратар бифаҳмонам, то ки шумо тезтар фаҳмед ва чуқуртар дарк кунед. Дар замонҳои пештар, вақте ки ҷавондухтар бошад ё ки ҷавонписар бошад, ба як синни соли муайян мерасид, волидайн намепурсиданд, ки фалон духтара да ту гирифта метем, ва ё маслиҳат мекарданд ва ҳамун ҷавонҳоро передфактам мегузоштанд. Вале имрӯзҳо бошад, ҳаёти ҳар як инсонро ба ду қисм тақсим кардан мумкин. Қисми якум ин зиндагӣ, оила, ҳар чизе ки ба зиндагиву ба оила тааллуқ дорад, ва қисми дуюм ин кору фаъолияти ҳамун инсон, ки як давраи зиндагиша дар ҳамин кору фаъолият мегузонад. ва чӣ хеле ки ману шумо хабар дорем, чӣ хеле ки ману шумо медонем, вақте ки замонои ҳозира, вақте ки як ҷавонписар мехоҳад як ҷавондухтарро хуш кунад барои оила барпо кардан, ва аввал хуб меомӯзад ва баъд дар асоси якчанд нишонаҳо ҳамун духтарро ба худ хуш мекунад. Мисол мебиёрам. баъзеҳо ба сифати худотарсиву илми динӣ доштанаш хуш мекунанд. Баъзеҳо барои басавод, илми дунявӣ доштанаш хуш мекунанд. Баъзеҳо ба хотири як ҳуснаш, як ҳусну ҷамол хуш мекунанд. Баъзеҳо ба хотири як молу мулкаш хуш мекунанд. Баъзеҳо ба хотири мисол падару модару бародаронаш хуш мекунанд. Якчанд нишондиҳандаҳо ҳаст, ки дар асоси ҳамин нишондиҳандаҳо ҳамин ҷавонписар як ҷавондухтарро ба худ барои оила барпо кардан хуш мекунад. Ман барои чӣ ин мисол овардам? Ман барои он ин мисолро овардам, ки чӣ хеле ки ман гуфтам, зиндагии инсон ва аз ду қисм иборат аст. Як қисм ин оила, зан, фарзанд, падар, модар ва ғайраҳо, ва як қисми дигар ин тиҷорат, бизнес ё ки ҳамун касбу касабае ки дар он ҷо ҳамун инсон кору фаъолият мекунад. Бародарони азиз, партнёрства, яъне интихоби шарик, аз ҳамин интихоби ҳамсар, агар сода карда гӯем, ягон фарқият надорад. Барои чӣ? Барои ин ки шумо як қисми зиндагиятон, як қисми рӯзатонро дар оила мегузаронед. Унҷа байту ғазалу проблемою хушбахтиву хурсандиву талхиву ширинии худаша дорад. Ва як қисми зиндагӣ, як қисми рӯзи худро дар кору фаъолияту бизнес мегузаронед, ки унҷам ҳатман як шириниву кайфияту пастиву баландиву тундиву хубиву бадиҳои худро дорад. барои ҳаминам аз интихоби шахсии шумо дар асоси кадом нишондодҳо шумо партнёр интихоб мекунед, ҳамун бизнес, болоравии бизнес, муваффақ шудани бизнес шумо
вобастагии калон дорад ва дар ин навор мо бобати табиати партнёрства, хосият ва хусусиятҳои партнёрства, намудҳои партнёрства, чӣ гуна интихоб кардани партнёр ва ҳар чизе ки дар ин мавзӯъ тааллуқ дорад як навори пурра пешкаши шумо мегардонем. хуб, бинандагони азиз, ман мехостам дар аввал бобати истилоҳи партнёр яъне шарик як маълумоти кӯтоҳак пешкаши шумо гардонам. партнёрства дар бизнес чӣ маъно дорад, яъне шарикӣ дар тиҷорат чӣ маъно дорад? ман мехоҳам бо калимаҳои содда маънидод кунам. ин муносибатҳои шарикӣ дар натиҷаи иттифоқи як ва ё якчанд соҳибкор, як ва ё якчанд корхона ширкат бо ҳадаф, бо нияти ташкил кардани корхона ва аз ин корхона ба даст зиёд кардан ва ба даст овардани фоида мебошад. ин нияти асосии шарикӣ кор кардан ҳамин аст. намудҳои партнёрства, намудҳои шарикӣ. албатта намудҳо хеле ва хеле зиёд ҳастанд, вале ман ҳамун намудҳое ки бисёртар дар бизнес рӯбарӯ мешавем ва мехӯрем дар бораи ҳаваё ман номбар мекунам. ин якум намуд вақте ки ду рафиқ, ду бародар ёки ду дӯст бо ҳамдигар маслиҳат мекунанд ки корхона ташкил мекунанд. инчунин мешавад ки байни мард ва зан, байни шавҳар ва зан партнёрство яъне корхона ташкил мекунанд. ва инчунин мешавад байни дута мутахассис, дута ҳамкор, дута мутахассис дар як ҷо кору фаъолият доштанд ва ба хулоса мебинанд ки биё маслиҳат мекунем, як ширкати худамонро боз мекунем. ин якум намуд. дуввум намуд ин мешавад коллаборатсия ном дорад. ин вақте ки якчанд брендҳо сарҷамъ мешаванд ва дар асоси маслиҳате ки онҳо мекунанд як шартномаи партнёрства, шартномаи шарикӣ барқарор мекунанд. ва инчунин мешавад байни ширкатҳову байни корхонаҳо, яъне як ва ё якчанд ширкат якҷоя мешаванд ва дар асоси ҳадафу дар асоси ҳамун цели ки пеши худашон гузоштагӣ ино байни худашон маслиҳат мекунанд ва шарикӣ кор карданро шурӯъ мекунанд. ин намудҳои асосие ки дар зиндагии мо бештар вомехӯранд. ва инчунин ман мехостам дар бораи хусусиятҳои партнёрства. хусусиятҳои партнёрства гуфтам ман чиро дар назар дорам. ин вақте ки дар ҳолате ки як ва ё якчанд нафар маслиҳат мекунанд ки бо ҳамдигар ҳамкорӣ кунанд ва яке аз хусусиятҳои он ҳамин хел шудааш мумкин ки як нафар соҳиби бизнес, яъне ин собственник бизнеса ва нафароне ки дигар ҳамчун партнёр меоянд ва ё муҳим нест ки ва ё ҳуқуқан, яъне юридически соҳиби ҳамин бизнес бошанд ва ё метавонанд соҳиби як доля, як фоизи муайян аз даромади ҳамин ширкат ёки аз даромади ҳамин партнёрства ба худ гиранд. ин якум намудаш. дуюм намудаш ин ҳамин ки хароҷот ва даромади ҳамин бизнесе ки шумо шартнома баста чиз мекунед чӣ хел бояд байни якдигар тақсим карда шавад. дар асоси ҳамун маслиҳат, дар асоси ҳамун шарту шароите ки шумо аз аввал гуфта гузаштед, дар асоси ҳавай ки чанд сум мегузаронад, ки чанд сум зарар мебинад, ки чанд сум фоида мебинад, ин ҳатман гуфта гузашта накор. ва сеюм хусусият ин ҳамин ки вақте ки шумо бо як нафар партнёрства шарикӣ кор кардан сар мекунед, бояд ҳатман бо якҷоягӣ дар асоси ки кадом қисмҳои бизнес ба ҷавобгарӣ дорад, бояд бо якҷоягӣ бобати ин ва ё он масъала ҳал намудан, яъне таҳлил кардан ва ҳал намудани ҳамин масъаларо ҳатман бояд бо партнёр, бо ҳамун шарики худ бояд дида гузаред. ин буд як хусусиятҳои асосие ки дар рафти кор, дар рафти шарикӣ кор кардан шумо бо ин хусусиятҳо рӯбарӯ мешавед. дар куҷо мо метавонем партнёри худро ёбем? албатта савол нисбӣ аст, вале якчанд ҷойҳо ҳастанд ки бисёри инсонҳо дар ҳамин хел ҷойҳо ба худ партнёр пайдо мекунанд. якум ҷо ин мешавад дар маҷлисҳо ва бизнес тренингҳо, чорабиниҳое ки тааллуқ дорад ба ҳамон соҳае ки шумо кору фаъолият доред. дар он ҷо бисёриҳо бо ҳамдигар шинос мешаванд ва дар рафти шиносоӣ бо якдигар шартнома мебанданд, яъне партнёр мешаванд. дуввум ин дар дарсҳо ва дар
тренингҳо, бизнес тренингҳо. Вақте ки ягон бизнес тренинг мешавад, мо ки дар партнёрстве бизнес гап занем, барои ман бо камтарак дақиқтар бизнес мегӯям. Вақте ки ягон хел дарсҳо ё ки ягон хел тренингҳои бизнес мешавад, ягон гурӯҳҳое ҳастанд, ки дар мавзӯи бизнес суҳбат мекунанд, дар ҳамин ҷа инсонҳо якдигарашро аҳамият медиҳад, мебинад, ки ҳамин инсон табиаташ дуруст мегирад, оҳиста оҳиста суҳбат карда бо якдигар ана партнёрства ё ки шарикӣ шартнома мебанданд. Инчунин дар бизнес клубҳо, бизнес клуб ин ҳастанд бизнес клубҳои закритӣ, бизнес клубҳо ҳастанд, бизнес клубҳои откритӣ, ки дар он ҷо инсонҳо, ҳамин бизнесменҳо ҷамъ мешаванд, ина нетворкинг мегӯянд ва дар он ҷо вақти дар рафти суҳбат кардан, дар рафти баромад кардан ба якдигар партнёр интихоб мекунанд. Ва яке аз намуди дигар ин вақте ки шумо эълон мекунед, ки барои ин ва ё он кор ман ба партнёре лозим ва ёру рафиқони шумо, шиносои шумо ягон нафарро тавсия медиҳанд ва дар асоси суҳбат кардану дар асоси гуфтушунид кардан шумо ба хулоса мебаред, ки оё ҳамин инсон ба шумо ҳамчун партнёр дуруст мегирад ва ё дуруст намегирад. Ин буд баъзе ҷойҳои асосие, ки инсонҳо ба худ партнёр интихоб мекунанд, партнёр пайдо мекунанд ва ба худ партнёр интихоб мекунанд. аз шумо хоҳиш мекунам, ки наворо ҳатман то охираша тамошо кунед, чунки ба гуфти ҳамун гапи мардум нав ҷои қизиқаш сар мешавад. Вақте ки бисёр шарикоят таҳлил мекунӣ, ки барои чӣ сабаб шуд, ки ҳамин ду рафиқ, ду бародаре, ки як ҳаёт дар як мактаб хондагӣ, як ҳаёт якҷоя шата хӯрдагӣ, як ҳаёт якҷоя задагӣ, як ҳаёт якҷоя як бурда нона ду пора карда хӯрдагӣ, не ки вақте ки дохили дунёи бизнес шарикӣ шуданд, ба ин ва ё он сабаб ино аз ҳамдигар дилозор шуданд, дилхунук шуданд ва муносибатҳои онҳо бад шуд. Ва албатта ин бесабаб намешавад. Ин яке аз камбудиҳои асосии ҳамин ду нафар ё ки шарикӣ кор кардан, ин ҳамин аст, ки ҳозир ман пешкаш шумо мегардонам. Инро номашро баъзеҳо партнёрская сессия мегӯянд, баъзеҳо партнёрское соглашение мегӯянд. Ин яъне шартнома байни дута шарик, дута ҳамкор. Ин як ҳуҷҷат бояд бошад. Ин чиро дар назар дорад? Вақте ки ду нафар ният карданд, дар пеш ҳадаф гузоштанд, ки ҳамкорӣ мекунанд, ҳатман ва ҳатман инҳо бояд пурра дақиқ ҳамина нависта гиранд. бори дигар такрор мекунам, дар наворҳои гузашта ман бисёр гуфтагӣ ҳастам. Ин фармони Парвардигор аст. Ин сураи Албақара ояти 282, не ки аз 270 чанд сар мешавад. Ин чӣ маъно дорад? Шумо як дафтар мегиред, як варақ мегиред, пештон мегузоред, ҳамун партнёр мешинад, детайлна ҳамаша менависед. Якум, ки дар ҳамин кор ё ки дар ҳамин проект чӣ вазифаҳоро ба гардани худаш мегирад, ки чӣ корҳоро иҷро мекунад, ки нисбати чӣ корҳо ҷавобгарӣ дорад, ҳамина менависед. Дуввум, ки бо чӣ ба корхона мебиёяд. Яъне як баъзе инсонҳо ҳастанд, ки мисол бо пул медароянд. Баъзе инсонҳо ҳастанд, ки бо таҷриба медароянд. Баъзе инсонҳо ҳастанд, ки бо связь, яъне ҳамун бисёр одамои ключевой одам мешиносам, бо ин медароянд. Баъзе инсонҳо ҳастанд, ки бо популярност, яъне машҳур буданашон барои маркетингу дигар медоранд. Ҳамина менависед, ки кӣ бо чӣ бизнес ба қӯша мешавад, яъне партнёр мешавад ва кӣ бо чӣ медарояд. Ин ҳатман. Инчунин ҳатман бояд биниш, яъне видение ҳамин шарикои шумо нисбати ҳамин корхона, нисбати ҳамин проект чӣ биниш доранд, ки дар оянда ҳамин проект бояд чӣ хел бошаду, чанд сол фаъолият кунаду, куҷо расаду, ҳамин чизо ҳатман бояд бошад. Инчунин яке аз пунктҳои беҳад муҳим,
ин ценности, яъне арзишҳои ҳамун шарикон. вақте ки ман мисол мебиёрам, вақте ки агар арзишҳо дуруст набошад, ба монанди чӣ хеле ки ман мисол овардам, зану шавҳар, агар ҳамин зану шавҳар арзишҳошон дуруст набошад, мутаассифона бо мурури замон бо ин ва ё он сабаб байни онҳо бисёр ҷангу ҷидол мешавад, аз ҳар як чизҳои ночиз байношон нофаҳмӣ мешавад ва оҳиста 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 меҳру муҳаббати ҳамин зану шавҳар кам мешавад, байнашон хунукӣ мешавад ва оқибати ин ҷудоӣ. вақте ки агар фарзанд дошта бошанд, байн ба фарзанд, яъне байн ба фарзанд роҳафтодаву байн ба фарзанд қанотшикаста мешавад ва байни партнёрҳо инчунин бародаро ягон фарқият надорад. бовар кунед, ягон фарқият надорад. агар ҳамон арзишҳои шумо, ценностҳои шумо агар ба ҳамдигар монанд набошад, оҳиста оҳиста шумо байни худатон бизнес кардед, бизнеси шумо яъне фарзанди шумо, ва баъд аз ним сол, як сол оҳиста оҳиста мефаҳмед ки ин партнёри шумо фаҳмишу арзишҳош нисбати фаҳмишу арзишҳои шумо дигар, ва оҳиста оҳиста сабаб мешавад ки байни шумо сари ин ва ё он масъала якдигар нофаҳмӣ мешавад ва оҳиста оҳиста дилхунукӣ мешавад ва як рӯз албатта байни шумо ҷудоӣ мешавад. инро бояд дар аввал ҳамина бояд нависед, нисбати ценности, нисбати миссия, нисбати ҳадаф, цели шумо чист. инчунин бародаро, бобати вақте ки байн ба ягон мушкилӣ мешавад, ҳатман бояд шумо донед ки решающий голос у кого, яъне ҳамин ки чӣ ҳуқуқи гап здан дорад, ки чӣ ҳуқуқи чӣ гуфтан дорад ва интихоби охиронро кӣ бояд мекунад. ҳамаро бояд нависта гиред. инчунин яке аз пунктҳои муҳим ин, вақте ки корхонаро ташкил кардед, ҳама тарафа хуб, корхона корро сар мекунад, ки бобати реҷаи корӣ, графики корӣ. бисёр вақт мешавад вақте ки ду нафар корхонаро сар мекунанд, як нафар аз саҳар то бегоҳа аз паси кору аз паси давотози корхона, як нафари дигар дар хонааш кайф карда хоб меравад ва инам сабаб шуда метавонад ки корхона фаъолият накунад. инчунин дар бораи отпуск, яъне таътил гирифтан, кадом вақт отпуск гирифта мешавад. инчунин дар бораи ойлик, вақте ки корхонаи шумо пул намебиёрад ё ки корхонаи шумо як пули муайян мебиёрад, барои зиндагӣ пешрафтан шумо бояд ҳатман ҳамин дар шартнома нависед ки мисол дар ним соли аввал фалонча фалон қадар пул мегирад, фалонча фалон қадар, вобаста аз ҳамун ӯҳдадориҳову вобаста аз ҳамун вазифаҳое ки ҳамун шарико пеш мебаранд. ва инчунин дар бораи ки ба корхона чӣ мебиёрад, чӣ хеле ки ман гуфтам, баъзеҳо пул мебиёранд, баъзеҳо чиз мебиёранд, ҳамаина бояд гуфта гузашта накунад. инчунин дар ҳолати вақте ки ба ин ва ё он сабаб корхона мехоҳед ки шумо дигар бо ҳамдигар партнёр набошед, шарик набошед ва кӣ бо чӣ аз корхона меравад, ин хеле ва хеле муҳим. баъзе вақтҳо мешавад ки ду нафар як чойхонаро ташкил карданд, телефон як бародар буд, телефон як нафар буд, ҳама клиентҳо фақат ҳамн телефон ба занг мезиданд, ё ки клиентская база бо худ мебарад, ё ки номи корхоная як бародар мондагӣ, вақте ки ҳамун партнёр шарикӣ қатъ мешавад, якташ мехоҳад ки номи корхонае кати худаш барад, яъне бренде кати худаш гирад. ҳамина шумо бояд дар аввал, чӣ хеле ки ман гуфтам коғаза мегиред, варақа мегиред, дар аввал ҳамаша менависед. бародар, дар ҳолати мисол баъд аз як сол ду сол корхона як даромади муайян мекунад, як дараҷаи муайян мерасад, дар ҳолати қатъ кардани шартномае ки мо кардагӣ ҳастем ки бо худ чӣ мебарад, ина ҳатман гуфтан дар кор бародаро. нигоҳ накунед вай ёри шумо, нигоҳ накунед вай ҳамсинфи шумо, ҳамсояи шумо, бародари шумо умуман муҳим нест. ина ҳамаша детально навистан дар кор. инчунин дар бораи тақсимоти даромад, вақте ки худо кунад ки корхонаи шумо корхонаи калон шуд, як даромади хуб ба даст меовардагӣ шудед, ҳатман бояд тақсимоти даромад, яъне дивиденд, фоидаи ҳамун корхоная чӣ хел тақсим мекунед. ҳамина по пунктам. як соли аввал ту фалон фоиз мегирӣ, ман фалон фоиз мегирам, аз соли дуюм то соли сеюм
фоизо иваз мешавад, ҳамина бояд нависта гиред. Ва инчунин агар корхона муфлис шавад, ки бо худ чӣ мебарад? Инам ҳатман нависта накун. Ва яке аз пунктҳои дигар ин бародаро, мо инсон ҳастем, банда муранда аст. ҳеҷ кас намедонад мисол марги ӯ кай ӯро интизор аст. ҳатман бояд дар ҳамун шартнома нависед, ки дар ҳолати фавтидам, ки дар ҳолати вафот кардани як шарик, ҳамин долияи корхона чӣ гуна тақсим карда мешавад. Оё ба зану фарзандои ҳамон ё ки бародароям пайвандони одам гузаронда мешавад ё ки не? Ё ки ҳастанд, ин камтар мавзӯи калонтар аст, ё ки як пули муайянро аз корхона буроварда ба ҳамун зану фарзандаш медиҳад, ба ҳамин дигар ягон кас даъвои ин корхона надорад. Корхона ки ҳам одаме ки вафот кардагӣ. Ин бародаро як шартномае бояд бошад, ки тамоми шикасту рехту талхиву шириниву пастиву баландии ҳамин корхоная шумо бояд байни худ пеш аз кора сар кардан бояд нависта гиред. Ва бори дигар такрор мекунам, решаи бисёр проблемаву бисёр шикаст хӯрдани бисёр бародарои худамон, ҳаммиллатои худамон, ин сари ҳамин партнёрская сессия ё ки партнёрское соглашение ё ки шартномаи байни шарикон, ин дар ҳамин аст бародаро. Нисбати ин бетараф набошед. Ин тақдири корхонаву тақдири зиндагии шуморо муайян мекардагӣ ана ҳамин коғаз аст бародаро. Вақте ки шумо ҳамаи ҳаминро дар коғаз нависта гирифтед, дар ҳолати хай баъзе вақт мешавад, ки бизнес хай пеш намеравад. Яъне бизнеса нодуруст интихоб кардетон ё ки ягон кас гунаҳгор нест, не ки ҳам бизнес пеш намеравад. Ягон мушкилӣ нест. Коғаза мебардоред, коғаза мехонед, дар асоси аввал байни худтон тақсим мекунед. Агар зарар дида бошед, зарара тақсим мекунед, фоида бошед, фоида тақсим мекунед. Ё ки ҳамун молу мулке ки дар ҳамун корхона мондагӣ, активе ки мондагӣ, байни худтон тақсим мекунед. Тамом. Ҳеҷ кас нисбати ҳеҷ кас доду фиғону даъвогарӣ надорад. Агар ягон кас ҳам овард, мегӯяд бародар, инай, ин ҳуҷҷати ман, ин имзои ҳамин бародар. Ин шартномае ки мо пеш аз кора сар кардан байни худамо ана шартнома гузошта будем. Тамом бародаро. ҳатман ин чизро ба чашми кам набинед. ҳатман нисбати ин чиз бодиққат бошед. Ин буд дар бораи шартнома байни шарикон. хоб бинандагони азиз, ва яке аз пунктҳои муҳим, ин размер доли. Размер доли гуфта чиро дар назар дорад? Ин андозаи ҳисс нисбати ҳам корхона. Ҳисса яъне чӣ маъно дорад? Вақте ки шумо корхонае пеш мебаред, вақте ки ду нафар партнёр бошед, шарик бошед ё ки чанд нафар бошед, бояд шумо байни худатон чотка маслиҳат кунед, ки чанд ҳисса, яъне чанд фоиз ҳуқуқи гап зидан дорад. Ин як, яъне вақте ки ягон мушкили байнатон мебиёяд, ки чӣ қадар ҳуқуқи гап зидан дорад. Дуввум, ин вақте ки корхона як даромади муайян пайдо мекунад, ин номашро дивиденд мегӯянд, яъне фоидаи ҳамун корхонаро тақсим кардан, яъне тақсимкунии фоидаи корхона. Инам ҳатман бояд дар ҳамун ҳуҷҷат ҳатман бояд гуфтушунид карда шавад ва ҳатман бояд дар ҳуҷҷат нависта шавад. Ва сеюм, ин дар ҳолати агар ба ин ва ё он сабаб як шарик баъд аз 1 сол, баъд аз 2 сол мехоҳад, ки доли худаша дигароба фурӯшаду аз корхона барояд, ҳаминҷо бояд шумо ҳатман бояд нависед, ки чанд фоиз аз ҳамин долияи корхона ҳамин бародар ҳуқуқи гирифтан дорад. Ин ҳамаи ин медорояд ба ҳамун шартномае ки шумо байни худ ташкил мекунед ё ки байни худ шартномабандӣ мекунед. Ина ҳатман фаромӯш накунед бародаро. Фикр мекунам ин муҳимтарин савол дар навори имрӯзаи мо ба шумор меравад. Ин яъне чист? Как выбирать партнёра? Яъне чӣ гуна дар асоси кадом нишондодҳо, дар асоси кадом хусусиятҳо шарики худро интихоб кардан? Чӣ гунае ки ман гуфтам, шарик ин монанди як ҳамсари шумо аст. Ягон ҷои хафагӣ надорад. Ин ҳамин хел аст. Вақте ки шумо ҳамсар интихоб мекунед, дар асоси баъзе нишондодҳо шумо ҳамсари худро интихоб мекунед. интихоби шарик низ бародаро хеле ва хеле муҳим аст. Ин яке аз фундаментали ҳамин корхонаи шумо ин
интихоби дурусти шарик аст. ман ҳар чизе ки дар ин навор гуфтам ва ҳар чизе ки дар ин навор мегӯям ва ҳар чизе ки дар наворҳои баъдӣ мегӯям 90% ин аз таҷрибаи шахсии худам мегӯям. Яъне дар рафти зиндагӣ, дар рафти бизнес бо ин ва ё он масъала рӯбарӯ шудем ва дар асоси ин ва ё он масъала як хулосабарорӣ кардем ва ин хулосаҳоро мехоҳам пешкаши шумо гардонам. ман шахсан дар асоси кадом нишондодҳо ба худ партнёр яъне шарик интихоб мекунам. барои ман ин якум ҷои аввал меистад ин ценностӣ, ин арзишҳои ҳамун инсон, новобаста аз дини вай, новобаста аз миллати вай, новобаста аз фаҳмишу чиз, аввал ин бояд ценностӣ яъне як арзишҳое бояд бошад ки арзишҳои шумо бояд бо якдигар дуруст бошад. мисоли оддӣ, як нафар мусулмон аст, як нафар номусулмон аст. бигзор дини яҳудӣ бошад, бигзор дини насоро бошад, муҳим нест. ду нафар вақте ки як корхона як шарик мехоҳанд шаванд, ценность гуфтам чия дар назар дорам. вақте ки як нафар мегӯяд ки мо бояд фиреб накунем, мо бояд нисбати клиентҳову нисбати дигар партнерҳо бояд тоза бошем, ҳадафи асосии мо ин бизнеси дуруст кардан аст. ин фикру яъне арзишҳои як нафар. ва як нафари дигар мегӯяд ки немегӯяд чӣ кор мекунӣ, ин ту мисол покӣ кати ё ки тозагӣ кати пул кор намекунӣ. вазифаи асосии мо бояд пул кор кардан бошад. ҳай баъзе ҷо фиреб мекунӣ, баъзе ҷо найранг мекунӣ, лекин асос пул кор кардан. ин дуруст намегирад бародаро. гарчанде ки дута мусулмонам бошаду арзишҳошон ба ҳамдигар агар дуруст нагирад, яъне арзишҳошон ба ҳамдигар монанд набошад, ин партнёрства дур намеравад. аз аввал ҳамин чиз ба сахт аҳамият медиҳад. ин якум яъне чист? Якум ценности, арзишҳо. дуввум, ин ҳатман бояд поквиҷдонӣ, порядочность. яъне инсон бояд тоза бошад, инсон бояд нияти пок дошта бошад, инсон бояд тарбияи хуб гирифта бошад, инсон бояд одоби хуб дошта бошад, инсон бояд маърифати хуб дошта бошад. чунки агар ҳамин одам ки шумо кору фаъолият мекунед, бигзор олим бошад, бигзор як бизнесмени крутой бошад, бигзор связҳои зиёд дошта бошад, бигзор як мутахассиси калон бошад, не ки вақте ки шумо партнёр мекунед, баъзе ҳолатҳо мешавад ки шумо бо ҳамдигар як шишту хез мекунед, як чой менӯшед, як мисол хӯрок мехӯред. агар ҳамин ҳолатҳо ба якдигар кати агар хуш набошед, якдигара хуш набинед, якдигара нағз набинед, агар ин як рӯз на як рӯз сабаб мешавад ки шумо оҳиста оҳиста аз якдигар дур шавед. яъне бояд ҳатман ин чиз ба аҳамияти сахт додан кор. сеюм, ин касбу маҳорату фаҳмишу дониши ҳамун одам. вақте ки шумо партнёр интихоб мекунед, бигзор дар соҳаи сохтмон бошад, бигзор дар соҳаи инвеститсия бошад, бигзор дар соҳаи IT технология бошад, ҳар чиз бошад набошад, вақте ки шумо партнёр интихоб мекунед, ба ғайр аз он ду чизе ки ман гуфтам, шумо ҳатман бояд ба дониш, тафаккур, таҷрибаи ҳамун одам, таҷрибаи касбии ҳамун одам бояд ҳатман аҳамият диҳед, ки мақсади партнёр чист. шумо як хусусиятҳо, як нишондиҳандаҳои худро доред ва партнёри шумо бояд як нишондиҳандаҳое дошта бошад, ки шумо надошта бошед. ва дар ҳолати якҷоя шудани ду инсон бо нишондиҳандаҳои худ мешавад як корхонаи калон, мешавад як ҳалли ин ва ё он масъаларо шумо тезтар мекунед. ва сеюм чӣ хеле ки ман гуфтам, ин ҳатман бояд дониш, таҷрибаи касбӣ, маҳорат, ҳамин чизҳо бояд аҳамият диҳед. албатта пунктҳо боз зиёдтар ҳастанд. чаҳорум, бояд ин ҳамун партнёр чӣ гуна авторитет, чӣ гуна репутатсия, чӣ гуна узнаваемость дошта бошад. ман як мисоли оддӣ мебиёрам, бисёри шумо мешиноседро, Михаил Литвин ва ё ҳамун энергетический напитока вақте ки ташкил карданд, инҷа ду кас бо ҳамдигар партнёр шуданд. Михаил бо як нафари дигар.
Михаил чӣ дошт? Михаил ин узнаваемост дошт, ин бренд буд ва Ян партнёре ки ӯ аст, ӯ ташкилотчӣ буд, ӯ маркетологи хуб буд, ӯ продажники хуб буд, ӯ бизнес системаи нағз мефаҳмид, ӯ автоматизатсияи нағз мефаҳмид. Ҳар демно вақте ки якҷо шуданд, ино бозора яку якбора гирифтанд ва ин ман мегӯям, ки ин энергетический напиток як ниша, як бозоре ҳаст, ки унҷо ба даромадан беҳад қаин, беҳад душвор. Лекин инҳо дар асоси коллаборатсия, дар асоси якҷоя кардани ҳамун преимуществои нишондодои худ, ино тавонистанд, ки бозорро гиранд. Як мисоли оддӣ, хеле мисолҳо хеле зиёд ҳастанд. Ин чорум чизе ки шумо бояд аҳамият диҳед, ин бояд ҳамун одам чӣ репутатсия дорад, чӣ узнаваемост дорад, чӣ бренд дорад. Ин чиз чорум. Ва панҷум, албатта ин қисми молиявӣ, яъне ҳамун партнёри шумо чӣ қадар ҳамун бизнеси шумо ба ҳамун проекти шумо ба пул вложит карда метавонад ва чӣ қадар инвеститсия дар оянда карда метавонад, подушки безопасности. Ин нишондиҳандҳои асосӣ, ки дар асоси ҳамин шумо ба худ ва ба корхонаи худ оянда ба як партнёри хуб интихоб мекунед. Нисбати ин чиз бетараф набошед. Ягон вақт, бародарои азиз, сухани ширин ба аҳамият надиҳед. Бовар кунед. Ягон вақт хафа нашавед, ришу худотарсӣ ба аҳамият надиҳед. Худотарсӣ беҳад муҳим. Худотарсӣ беҳад муҳим. Не ки худотарсӣ бошаду вай профессионал набошад, корхонаи шумо пеш намеравад. Худотарсӣ бошаду вай ягон фоидаи конкретна фоида агар ҳамун чиз ба набиёрад, корхонаи шумо пеш намеравад. Шумо метавонед, ки ин бародари худотарсро ба худ гиред ва оҳиста тарбия кунед. Не ки ин вақт талаб мекунад, ин як пул талаб мекунад. Барои ҳамин вақте ки шумо партнёр интихоб мекунед, ягон вақт хешу таборӣ ба аҳамият надиҳед. Агар акои радной бошаду ҳамихелин хосиятҳо ва ҳамихелин нишондиҳандаҳо надошта бошад, чӣ фоида? Мақсади мо чист? Мақсади мо ин корхона ташкил кардан ва бо роҳи ҳалол, бо роҳи дуруст аз ҳамин корхона фоида ба даст овардан аст. Ин бародариву ёру рафиқу худотарсиву ҷурагариву хешу таборӣ берун аз корхона. Марҳамат, хона биё бародар мешинем, як пиёла чой менӯшем, ёки ягон чойхона мешинем, ба ҳазур как бародар, как ҳамсоя, как ҳамсинф, как бародар ёки как хеш мешинем, ба ҳазур суҳбат мекунем. Не ки ин набояд сабаб шавад, ки шумо дар асоси ҳамин нишондодҳо ба худ партнёр интихоб кунед. Ин буд бародаро як маслиҳати бародарона аз ҳамун шикасту рехте, ки ман шахсан худам дар зиндагӣ, дар рафти бизнес дида гузаштам. хоб бинандагони азиз, дар бораи партнёрству, дар бораи намудҳову ҳамаш суҳбат кардем ва фикр мекунам навбати он расид, ки як хулосабарорӣ кунем ва бо ҳамин навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. хоб, ҳама кори дунё як хубӣ дорад ва як бадӣ дорад. шарикӣ кор кардан низ як хубиҳои худашро дорад ва як бадиҳои худашро дорад. Як тарафҳои плюс худашро дорад ва як тарафҳои минуси худашро дорад. аввал дар бобати плюсҳо, яъне тарафҳои мусбии партнёрства якчанд суханҳо мегӯям. Албатта вақте ки шумо партнёрро дар асоси чӣ хеле ки ман гуфтам нишондодҳое ки ба шумо дуруст мегирад интихоб кунед, хубиҳо хеле зиёд ҳастанд. Хеле ва хеле зиёд ҳастанд. Якумаш ин делегировать, яъне агар дар як рӯз 5 савол бошад, ки 5 мавзӯъе бояд шумо ҳаллу фасл кунед, албатта партнёри шумо як қисмашро аз шумо мегирад. баъд меравад ин партнёр вақте ки мебиёяд вай як донишу маҳорату фаҳмишу таҷрибаи худаш ки мебиёяд, кори шумо боз зиёдтар мекунад. Инчунин дар ҳолати шумо мехоҳед ки бизнесро масштабировать кунед, бо партнёр ин осонтар аст. Инчунин вай метавонад средства, яъне ҳамун бизнеси шумо бо сармоягузорӣ кунад, ки бизнеси шумо бо тезтар калонтар шавад. Инчунин агар ҳамун одам як бренди худашро дошта бошад, дар ҳолати чӣ хеле ки ман гуфтам коллаборатсия брендҳо, ин метавонад бо узнаваемости шумо як корхонаи шумо бо зиёдтар гардонад.
инчунин связҳое ки ҳамон бародар дорад метавонад корҳои шумо осонтар гардонад. Инчунин вақте ки шумо корхонатон калон мешавад, шумо метавонед уже ду кас се кас боштага бо дар дигар шаҳрҳо дар дигар минтақаҳо бо корхона кушоед ва беҳади беҳад хубиёш хеле ва хеле зиёд ҳастанд. ва агар худованд шумо ба як инсони хубро равон кунад, агар аз ҳамон рафту кор, аз ҳамон суҳбату аз ҳамон чиз ва инсон шумо ба як рафиқи наздик мешавад, як рафиқи ҷонӣ мешавад, ки ба ғайр аз кор шумо метавонед рӯзҳои истироҳатӣ бо якдигар вохӯреду бо оилавӣ вохӯреду ягон саҳро раведу ягон дам гиреду чиз кунед. Мақсад агар ҳамон инсони дуруст шумо бағалтад, партнёрство ин беҳтарин чиз аст, ки як мисол мебиёрам. Пеш шумо бо вазифа мегузоранд, ки ҳамин 150-200 кило халтара бардор. Шумо як худатон бошед, як камтар мебардоред, зиёдтар бардоштан ба қуввататон намерасад ё ки ягон ҷотона маиб мекунед. Вақте ки партнёри дуруст бошад, шумо як халта 100 килого ё ки 150 килого озод мебардоред, куҷое ки дар кор бошад бурда мерасонед. Ин партнёрам дар бизнес бародаро ҳамин хел аст. Агар партнёри хуб ғалтид, хеле ки шумо ба агар ягон ҳамсари солиҳа ғалтид, зиндагии шумо ширин мешавад. Аз ин хел оилаҳо фарзандони хуб пайдо мешаванд. Ин фахри шумо мешавад. Шумо аз ҳамон рафти зиндагӣ ва аз рафти ҳамон ба воя расидани фарзандон кайф мекунед, кайфият мекунед. Партнёрство ҳам ҳамин хел бародаро. Агар ягон инсони хуб ғалтид, аз ҳамон афзоиш ёфтани бузург шудани корхона шумо ҳаловат мебаред. Вале бародаро тарафи бадиам дорад. Худо накунаду агар ягон зани камтар нодуруст ғалтадага, зиндагии шумо санта барбара мешавад, зиндагии шумо кашмар мешавад, зиндагии шумо талх мешавад. Шумо намехоҳед ки ҳамон хона баргардед, намехоҳед ки ҳамон хона истед. Партнёрствам бародаро ҳамин хел. Агар худо накунаду ба шумо ягон шарики камтар нодуруст ғалтадага, ҳамон бизнесе ки шумо мекунед дар назаратон як кинои ужас мешавад. аз ҳамон кору бизнес инҷа минусҳош хеле бисёр ҳастанд. Минусҳош ҳамин ки ин одам метавонад бо худ командаи шуморо барад. Ин одам метавонад бо рафтору кирдори худ репутатсияе ки шумо пештар хуб доштед, репутатсияи шуморо вайрон кунад. Ин одам метавонад бо рафтору кирдори худ корхонаи шуморо муфлис кунад. Ин одам метавонад бо рафтору кирдори худ клиентскаи баъзи шумо бо худ барад ва ғайра ва ғайра ва ғайраҳо. яъне ҳамин бизнесе ки шумо мекунам гуфтед ба нияти фоида овардан, зиндагии рӯзгоратонро хуб кардан партнёр гирифтед, ин партнёри нодуруст метавонад ҳамин бизнеси шуморо шикаст диҳад. Зиндагии шумо метавонад бисёр проблемаҳо ба сари шумо биёрад. Бисёр бачаҳо мебиёянд, мегӯянд ки ака хаам хеле ҳамкорӣ кардем, инсони худотарс буд, аз аввал хуб буд, охиру ҳам хеле проблемаҳо шуд, ба сари мо одам овард, ба сари мо ин овард, ба сари мо фалон овард. Ин бародаро албатта ин натиҷаи аз аввал дуруст интихоб накардани шарик. Тамом. Дигар ягон чиз надорад. Аз аввал ягон кас шумо маҷбур намекунад. вақте ки шумо аз аввал дуруст интихоб кардед ва ҳар як ҳамон пункта шумо навистед, дар ҳуҷҷат кардед, ҳамон ҳуҷҷата ӯ бародар хонд, имзо монд ва агар бовар кунед, агар касе набиёрад, новобаста аз вай касе бошад набошад, шумо ҳуҷҷат нишон медиҳед бародар. Тамом. ва одам камтар ақл дошта бошад, мегӯяд ки хай айб аз тарафи худат будааст, чӣ меом одамоя байн ба даровардем. Барои ҳаминам бародаро ин буд як навори шояд камтар калон шуд дар бораи ҳамкорӣ, дар бораи партнёрства. Албатта дар бораи партнёрства дар чорчӯбаи шариат ин музорибаву мушаракаву мусаввамаву истиснову салому чизо ман нагуфтам. Ин як мавзӯи алоҳида ҳаст. Шояд дар оянда дар ин мавзӯъҳо низ навор кунем. боқӣ бародарои азиз, аз якояки шумо хоҳиш мекунам, ки вақте ки наворро тамошо кардед, ҳатман агар обуна шудагӣ набошед, обуна шавед. Агар лайк мондагӣ набошед, лайк монед ва фикру андешаву назари худ нисбати ин наворҳо
ва нисбати ҳамон мушкилое ки шумо доред ҳатман дар комментария нависед ва агар ягон саволҳои конкретна дақиқ бошад агар дар формае ки мо дорем дар ҳамон форма ба мо пурра карда роё кунед мо иншоалло бо шумо дар тамос мешавем ва инчунин дар телеграм канале ки мо ҳозир мехоҳем ташкил кунем ҳатман обуна шавед дар оянда дар телеграм канал мавзӯъҳои кӯтоҳ дар бораи ҳар як мавзӯи наворҳои кӯтоҳ дар он ҷо пешкаши шумо хоҳем кард. Боқӣ худо нигаҳбони ҳаматон, ҳама ба барори кор.